дар замони ҷаҳонишавӣ ва бархурди тамаддунҳо вазъияте ки дар соли 2020 ҷомеаи ҷаҳонро ба мушкилоти ҷиддӣ рӯбарӯ намуд бо суръат паҳн гаштани бемории сироятии коронавирус мебошад. ин бемории сироятӣ дар баробари дигар кишварҳои ҷаҳон дар ҷумҳурии тоҷикистон низ паҳн гардид ва таъсири манфии худро ба ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа расонид. вобаста ба паёмадҳои ногувори ин беморӣ қариб дар ҳамаи кишварҳои ҷаҳон баргузории ҳама гуна чорабиниҳои оммавӣ, фаъолияти марказҳои хизматрасонӣ ва иттиҳодияҳои динӣ манъ карда шуд. вобаста ба вазъи воқеии имрӯза ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. бо дар назардошти тадриҷан ба эътидол аз эпидемиологӣ вобаста ба сирояти коронавирус COVID-19 аз 1 феврали соли 2021 дар қаламрави мамлакат баргузории ибодати дастаҷамона дар иттиҳодияҳои динӣ аз ҷумла намозҳои ҷумъа дар масҷидҳо бо риояи қатъии қоидаҳои беҳдоштии шахсию ҷамъиятӣ иҷозат дода шавад. кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросим ва маркази исломӣ якҷо бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ вазифадор карда мешавад ки вобаста ба амалӣ шудани қарори мазкур тадбирҳои заруриро андешида дар иттиҳодияҳои динӣ ва масҷидҳо риояи қатъии қоидаҳои гигиенаи шахсию ҷамъиятиро ҳангоми баргузории ибодати дастаҷамона таъмин намояд. ҳамчунин ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандони мамлакат мерасонад ки бо вуҷуди тадриҷан ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ қоидаҳои гигиенаи шахсиву ҷамъиятиро қатъиян риоя намуда ҳангоми ибодати дастаҷамона дар иттиҳодияҳои динӣ аз ҷумла дар масҷидҳо махсусан дар намозҳои ҷумъа ҳатман аз ниқобҳои тиббӣ истифода намоянд. дар масҷидҳое ки талаботи гигиенаи шахсию ҷамъиятӣ вобаста ба пешгирии бемориҳои сироятӣ риоя намегардад фаъолияташон манъ карда мешавад.